салому дуруд ба кулли мухлисон ва тамошобинони азиз. ҳоло шумо дар канали Суғд ТВ қарор доред. бо шумо ман Солеҳ Каримов хабарҳои имрӯзаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро пешкаши шумо менамоям. 15 мавриди COVID-19 дар Тоҷикистон ба қайд гирифта шуд. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии Тоҷикистон аввалин маротиба гирифторӣ ба ин вирусро дар Тоҷикистон тасдиқ кардааст. бинобар гузаришҳо ба ин эътироф дар ҷаласаи интизори Ситоди ҷумҳуриявии ҷилвагар аз маризии вируси COVID-19 ки имрӯз таҳти роҳбарии Қоҳир Расулзода, нахустин вазири Тоҷикистон ва ҳам раиси ин ситод баргузор шуд, зикр шудааст. дар кишвар 15 ҳолатҳо гирифторӣ ба ин вирус, 10 маврид дар шаҳри Хуҷанд ва 5 маврид дар шаҳри Душанбе. бинобар иттилои ӯ дар ин ҷаласа ба вазъи кунунии сиҳҳии кишвар баҳои муносиб дода, ба ин натиҷа расиданд, ки вуҷуди вируси COVID-19 дар Тоҷикистон эътироф ба тариқи телевизиони давлатӣ эълон шавад. барои эълони ин хабар муовини вазири тандурустии Тоҷикистон муаззаф шудааст. интизор меравад ӯ дар тариқи телевизион аз утоқи кории худ ин хабарро ба мардуми Тоҷикистон бирасонад. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии Тоҷикистон ин хабарро иттилои расмӣ дар сомонаи Агентии Миллии Иттилоотӣ нашр шудааст, ки бинобар он ин нуқта дар ҷаласа таҳти раёсати Сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамзамон раиси Ситоди Ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирии ин паҳчавии бемории COVID-19 зикр шудааст. тибқи маълумоти вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон 29 апрели соли 2020 15 ҳодиса тасдиқшудаи бемории сирояткунандии COVID-19 аз ҷумла дар вилояти Суғд 10 ҳодиса ва дар шаҳри Душанбе 5 ҳодиса аз намунаҳои биологӣ ҳодисаҳои гумонбар ба қайд гирифта шудааст. ба ҳамин минвол Ситоди Ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани тадбирҳои зидди эпидемӣ барои пешгирии интиқол ва панҷшавии сироятии нави COVID-19 дар Тоҷикистон мавҷудияти бемории сироятиро расман тасдиқ ва эълон кард. тибқи иттилои расмӣ аз 1 феврал то 3 апрели соли 2020 дар Тоҷикистон бо мақсади муайян ва ошкорсозии сирояти COVID-19 10,938 нафар шаҳрвандони дохилию хориҷӣ ба карантин фаро гирифта шудаанд, ки аз ин шумора то имрӯз 8438 нафар дар ҳолати мӯътадил ва солим ба хона ҷавоб дода шуданд. рекорди нав дар Русия. мубтало шудани 7000 кас дар як рӯз ба COVID-19. дар Русия афзоиши рекорди гирифторони нави COVID-19 ба қайд гирифта шуд. дар як шабонарӯз дар ин кишвар беш аз 7000 кас мариз шудаанд. дар Русия афзоиши рекорди сироятшавӣ ба COVID-19 сабт гардидааст. бино бар гузориши Ситоди фаврии мубориза бар зидди COVID-19 шабонарӯзи гузашта дар Русия 7999 ҳолатҳои нави гирифторӣ ба ин вабои асп ба қайд гирифта шуд. сироятшавӣ дар 85 минтақаи Русия ба қайд гирифта шудааст. ҳамин тавр шумораи умумии гирифторони сироятии нави COVID-19 1,6 ҳазор нафарро ташкил додааст. бештар ҳолатҳои гирифторӣ ба ин беморӣ дар Москва ба қайд гирифта шудааст, ки дар пойтахти Русия шабонарӯзи гузашта 13 000 бемор сабт гардидааст. вилояти Москва бо 7903 ҳолатҳои нави гирифторӣ ба COVID-19 дар ҷойи дуюм қарор гирифтааст. сегонаи аввал бештарин гирифторони ин вирус шаҳри Санкт-Петербург. дар ин шаҳр давоми шабонарӯзи гузашта 336 кас мубталои COVID-19 шуд. Ситоди фаврӣ афзуда, ки дар давоми шабонарӯзи гузашта 1333 кас аз беморӣ шудаву шумораи умумии шифоёфтагон ба 116 000 нафар расид. ҳамчунин қайд карда мешавад, ки рӯзи гузашта 101 нафар аз беморон ҷон бохта ва дар умум 1073 нафар ба ин беморӣ ба ҳалокат расидаанд. рекорди нави Афғонистон. шумораи мубталоён ба вируси COVID-19 ба маротиба афзоиш ёфт. шумораи умумии нафароне, ки то имрӯз дар Афғонистон гирифтори ин вабо шудаанд, ба 2171 нафар расидаанд. мақомоти Афғонистон эълон кард, дар 24 соати ахир шумораи нафароне, ки дар ин кишвар гирифтори вирус шудаанд, ба маротиба афзоиш ёфтаанд. мақомот таъкид доштааст, ки дар 24 соати ахир дар ин кишвар 232 ҳолатҳои сироят ба ин вирус ба қайд гирифта